бо мақсади коҳиш додани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ ва ба эътидол овардани вазъи ташвишовари ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ, кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд чорабиниҳо гузаронида барои баланд бардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талош доранд. Ҳамоно ба мушоҳида мерасад, ки бархе аз ронандагон талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро сарфи назар намуда воситаи нақлиёти худро дар ҳолати мастӣ ё беҳуҷҷатӣ ронандагӣ идора мекунанд. Масалан, ронанда Азимов Мухбир Али Акбар Алиевич, сокини деҳаи Чорбоғи шаҳри Истаравшан, воситаи нақлиёти тамғои Мерседес Бенз рақами давлатиаш 6666 ММ02, ки ба Шарванд Урунов Пулоҷон Юлдошевич тааллуқ дошт, дар ҳолати мастӣ идора намуда аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт гардидааст. Ҳамчунин ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Toyota Corolla рақами давлатиаш 4174 НМ02 Музуллоев Наврӯз Қаюмович, сокини деҳаи Боғи Калони шаҳри Истаравшан, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои ГАЗ-53 Собиров Мақсуд Ибодуллоевич, сокини деҳаи Воғати шаҳри Истаравшан, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Opel Astra Нурматов Фарҳод Юлдошевич, сокини ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Део Дамас Деҳқонов Аҳмадҷон Валиевич, сокини ҷамоати Шарипови шаҳри Конибодом, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Део Лабо Ҳасанов Ильёс Исломҷонович, сокини ҷамоати Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳангоми дораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ муайян гардида, нисбати номбурдагон аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бо дастрасии моддаи 332 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шудааст. дар ҷараёни рейду чорабиниҳо давоми 10 рӯзи моҳи август 23 ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт беҳуҷҷати ронандагӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. Масалан, Шаҳрванд Қулиев Шералӣ Насриллоевич, иstiqomatkunandaи деҳаи Чорбоғи шаҳри Истаравшан, воситаи нақлиёти тамғои Део Тикоро бе шаҳодатномаи ронандагӣ идора намудааст. ё ин ки ноболиғ Абдусалом Муллобоев, иstiqomatkunanдаи маҳаллаи 28-уми шаҳри Хуҷанд, аз рӯи ҳавову ҳавас воситаи нақлиёти тамғои Opel Astra-и ба бобояш тааллуқ доштаро бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора намудааст. Ба низом даровардани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ дар кӯчаву роҳҳо таҳти назорати доимии масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ қарор дошта, аз ҳама иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб карда мешавад, ки ба қоидаи тезӣ роҳ надиҳанд.